дар дораи чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бӯстон силсила дуздиҳо аз манзили иstiqomatиро ошкор намуданд. Аз гумонбаршуда Азимов Нозим Юсуф Уғлӣ ном мебаранд, ки 28 сол дошта дар содир намудани дуздиҳои бисёр лаҳзаина дар ҳудуди шаҳри Бӯстон даст дорад. Молу ашё, маблағи пулӣ ва тилловорӣ предмети асосии дуздиҳост. Ахиран ба мақомоти милитсияи шаҳри Бӯстон муяссар гардид, ки пеши роҳи дузди корозмудаеро бигирад, ки аз чапдастиҳои ӯ соҳиби 24 манзили истиқоматӣ зарар дидааст. Шаҳрванд Азимов Назим Юсуф Уғлӣ соли таваллудаш 1992 истиқоматкунандаи шаҳри Бӯстон танҳо дар ду ҳолат баъди ғайриқонунӣ ворид шудан ба манзилҳои истиқоматӣ аз он ҷо дасти холӣ баромадааст. Дар боқимонда 22 ҳолати ҷиноятӣ дар баробари пули нақду тилловорӣ, ашё ва таҷҳизотҳои маишии техникиро тасарруф кардааст, ки зарари ба шаҳрвандон расонида шуда дар умум аз 150 000 сомонӣ зиёд аст. Я бардоштум, дасти камҷа кашилок буд, евай сумочка женский. Сколько лет ба кашилок кард? Гирифтум, инҷа омадум, кушодум, рехтум, ҳамаша гирифтум, рафтум. Дуздиҳо аз моҳи ноябри соли 2019 инҷониб то лаҳзаи боздошт гардидани гумонбаршуда моҳи октябри соли 2020 асосан шабона содир шуданд. Сокинони маҳаллаҳои Ғалаба, Носири Хисрав, Мирсаид Миршакар, Раҷаб Қурбонов ва аз ҳама бештар маҳаллаи нави шаҳри Бӯстон аз чапдастиҳои Назим Юсуф Уғлӣ зарар диданд. пеш аз ворид шудан ба манзилҳои истиқоматӣ гумонбаршуда дар дами дарвоза соҳибони хонаро овоз дода даъват мекард. Агар касе даъватро шунида наздаш меомад, бо ҳар баҳона дур мешуд. Дар акси ҳол, яъне агар соҳибхона ҷавоб намедод, маънои онро дошт, ки дар хона касе нест. роҳи воридшавиро пайдо намуда ба мақсад мерасид. Кушодум, як қитичаброма тилломонам рехтум, ки якта тилло буд трос. Ба нақра буд, нақрара гирифтум, ҳамаша и хона рафтум. И хонара даромадум, ки ҳичи набуд. гумонбаршуда Назим Юсуф Уғлӣ бетайёрии пешакӣ бо услуби интихоби тахминӣ манзилҳои истиқоматиро ҳадаф қарор додааст. ҷабрдидаҳои пулу молашон тасарруф шуда, ҳавли шинҳо ва ҳам сокинони баландошона мебошанд. Милитсияи шаҳри Бӯстон дербоз барои пайдо намудани яғмогар корбарӣ менамуд, ки дар натиҷа ӯро дастгир ва назди қонун сархам намуд. ба даст афтодани гумонбаршуда гавоҳи он аст, ки ҷинояткор беҷазо намемонад.